16 ایون اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر کاری در ولایت ختلان به ناحیه دنغره تشریف آوردند. سروری ما غرق در نور سحر با غرور تاجیکی آمد در جبین فری کیانی جلوگر از خود اومد سبزه و گل بهره‌ور پیک شادی از شما آید به ملت دم به دم مرحبا بر دنغره ای پیشوای محترم خوش آمده پیشوای معظم ملت. هدف تشریف سرور دولت محترم امامعلی رحمان آغاز بخشیدن به فعالیت یک زمره انشاءات نو، شناسایی با رفت جمع‌آوری حاصل و گذراندن کشت تکراری و ملاقات با فعالان می باشد. ما چراغ عقل و عرفان را فروزان میکنیم، برق دانش را به هر سو شعله افشان میکنیم، با دری بگشاده دعوت سوی عرفان میکنیم، هر تقاضایی که بهر دانش است آن میکنیم، پیروی از پیشوا در مهنت و صدق و صفا خدمت خلق و وطن را از دل و جان میکنیم. خدمتان همایون باد محترم جناب یاری. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ناحیه دنغره نخست بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 59 را افتتاح نمودند. بینای نوی مؤسسه تعلیمی از 2 قسم و 4 آشیانه عبارت بوده مساحت عمومی قطعه زمین آن نزدیک 2 هکتار را در بر میگیرد.
дар маҷмӯъ бинои нави муассисаи таълимӣ барои 1240 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. боиси ифтихор ва сарфарозист ки мо дар чунин сарзамини зебову биҳиштосо умр ба сар мебарем. таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф дар мадди аввал буда, ин соҳаро ҳамчун соҳаи афзалиятнок ва калиде дар ҷомеа меҳисобад. мо омӯзгорон пештар дар муассисаи хурдакаке ки ба талаботи замонавӣ ҷавобгӯ набуд кор ва фаъолият менамудем. имрӯз бошад бо ташаббуси ҷаноби олӣ мо соҳиби чунин муассисаи наву замонавӣ ки бо тамоми таҷҳизоти ҳозиразамона ҷавобгӯ аст гаштем. мо омӯзгорони ҷавони ин даргоҳи илму маърифат ҷавобан ба ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ваъда медиҳем ки насли ояндаро насли забондону бо фарҳанг тарбия намоем, то ки дар пешрафти ободию миллату давлати хеш саҳмгузор бошем. муассисаи нави таълимӣ дорои утоқҳои фаннии физика, кимиё, биология ва компютерӣ мебошад ки онҳо бо 25 адад компютер, 24 ҷуфти мизу курсӣ ва таҷҳизоти лабораторӣ барои гузарондани озмоишҳо таъмин гардидааст. Ассалом, пешвои муаззами миллат. Муҳтарам ҷаноби олӣ, пешвои муаззами миллат, мо толибилмони ин муассиса шукргузор аз он ҳастем ки шумо ба мо чунин муассисаи муҳташаму барҳаворо ҳадия намудед. муҳтарам ҷаноби олӣ, шумо дар паёми навбатии худ таъкид намудед ки солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзист. мо толибилмон ваъда медиҳем ки илмҳои дақиқро аз бар намуда баҳри пешрафти мамлакати худ саҳмгузор хоҳем шуд. мо ҷавонон қалби бедори ватан, илму дониш ҳастии мо ҷону тан. фароҳам овардани шароит имкон медиҳад ки ҳавасмандии насли наврас дар доираи 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои аз худ кардани илмҳои дақиқ бештар шавад. мо дар ин муассиса бо тамоми лавозимотҳое ки ба мо дар корӣ мебошанд, ашёҳои хониш ба ҳама ҷиҳата таъмин ҳастем ва мо аз ин имкониятҳо бо самарона истифода мебарем. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, синфхонаҳои таълими меҳнат барои духтарон бо дастгоҳҳои адрасбофӣ, қолинбофӣ, мошинҳои дузандагӣ ва синфхонаҳои таълими меҳнат барои писарон бо асбобҳои дуретгарӣ, тахтабурӣ ва коркарди оҳан муҷаҳҳаз гардонида шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави муассисаи таълимиро дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат барои рушди соҳаи маориф муҳим арзёбӣ намуда, насли наврасро бо истифода аз чунин шароити муосир барои омӯзиши илмҳои замонавӣ ҳидоят карданд. ба асосгӯи сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён менамоям ки ба мо чунин муассисаи наву замонавӣ ва ба талаботи замон ҷавобгӯ тақдим намудааст. солҳои 2020-2040 ки 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ дар соҳаи илму маориф қабул шудааст, мо омӯзгорони ҷавонро водор ба он месозад ки дар таълиму тарбияи насли наврас саҳми худро гузорем. барои баланд бардоштани қобилияти зеҳнии хонандагон муассиса дорои синфхонаҳои шоҳмот, толори варзишии замонавӣ бо 100 ҷойи нишаст, ошхона барои 60 нафар, маҷлисгоҳ бо 150 ҷойи нишаст ва китобхона бо 20 ҷойи нишаст мебошад. толори варзишии муассиса дорои тенниси рӯи миз, таҷҳизот барои обутоби бадан, бозии волейбол ва баскетбол мебошад. дар бинои қаблии муассиса норасоии ҷойҳои нишаст барои хонандагон ва набудани шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас аз мушкилоти асосӣ ба ҳисоб мерафт. мактаби кӯҳна ҳамагӣ 6 синфхона дошт. ҳамасола зиёдшавии шумораи хонандагон дар маҳаллаи 11-уми ҷамоати деҳоти корези ноҳияи Данғара ва бештар шудани талабот ба омӯзиши илмҳои замон бошад, заруратро барои бунёди чунин як муассисаи таълимӣ тадриҷан дучанд менамуд. ҳаминро ба инобат гирифта соли 2019 бунёди бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59 бо ҷалби
сармоя оғоз гардид. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба тарҳи бунёди бино баҳои баланд дода омӯзгоронро барои истифодаи пурра аз имконият ва масъулиятшиносӣ ҷиҳати таълиму тарбияи наврасон вазифадор намуданд. дар деҳаи мо чунин муассисаи зебою замонавӣ бо тамоми таҷҳизоти ҳозиразамон кушода шуд ки ин боиси ифтихори мо хонандагон мебошад. барои соҳибмаърифат гардонидани мо бисёр озмуну олимпиадаҳо ва чорабиниҳо ташкил намуданд ки хонандагони болояқадро дар ҷомеаи имрӯза ба дигарон муаррифӣ намоянд. ман аз номи тамоми толибилмони ин дабистон миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мерасонам ва қавл медиҳам ки бо баҳои хубу аъло ва рафтори намунавӣ таҳсил намуда дар ободӣ ва рушди Тоҷикистони азиз саҳми босазои худро мегузорем. ҳамзамон дар шафати бино майдончаи зебову замонавии варзишӣ ба истифода дода шудааст. бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59 бо сохти меъмории замонавӣ бунёд ва дар саҳнаш гулу бутаҳои ороишӣ шинонида шудааст. ҳамчунин бо мақсади арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ дар саҳни муассиса дар баландии 17,5 метр парчам барафрохта шуда гирду атрофи он бо сохти меъмории замонавӣ оро дода шудааст. бартарӣ додан ба истифодаи масолиҳи сохтмонӣ аз истеҳсолкунандагони ватанӣ агар аз як ҷониб сифати беҳтари корро таъмин намуда бошад, аз ҷониби дигар ин дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба фаъолияти бахши хусусӣ дониста мешавад. ифтитоҳи бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59 дар маҳаллаи 11-уми деҳоти корези ноҳияи Данғара дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар идомаи раванди созандагиҳо дар мамлакат сурат гирифта имкон медиҳад ки хонандагон дар шароити муосир донишҳои замонавиро аз худ намоянд.